салом дӯстон, Пол Погба ба футболи Калон бармегардад. муҳлати ҷазои ӯро кам карданд. Алехандро Гарначо мехоҳад Манчестеру Юнайтедро тарк кунад. Барселона ва Ювентус бо диққат ба ӯ таваҷҷӯҳ доранд. Антонио Рюдигер дар бораи ситораи ҷавони Барселона Ламин Ямал чӣ гуфт? Дар бораи ин хабарҳо имрӯз суҳбат мекунем. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо баъз рӯшнед, мо бошем сар мекунем. дӯстон, имшаб як қатор бозиҳо дар топ 5 чемпионатҳои аврупоӣ мегузарад ва шумо метавонед ҳамаи рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. Ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо метавонед дар вақти регистратсия кардан дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оред. ссилкаҳои зарурӣ дар комментарияи ин видео. вазъияти Пол Погба ки бинобар масъалаи допинг аз футбол дур шуд, дар ҷони варзиш як воқеаи пуровоза гардид. аввалан дисквалификатсияи нимҳиматгари фаронсавӣ 4 сол буд, аммо бо қарори суди арбитражи варзиш КАС он то 18 моҳ кам карда шуд. ин маънои онро дорад ки Погба метавонад дар моҳи марти соли 2025 ба майдон баргардад ки ин бешубҳа ба бозингар ва мухлисонаш умед мебахшад. Погба ки ҳамчун яке аз беҳтарин нимҳиматгарони насли худ шинохта шудааст, давраи душвори карьераи худро мегузаронад. ҳамеша бо дастовардҳои барҷастаи худ дар маркази диққат буд. чемпиони ҷаҳон бо тими миллии Фаронса, ғолиби Лигаи Миллатҳо ва чанд карата чемпиони Италия бо Ювентус. Аммо бо вуҷуди ҳамаи ин муваффақиятҳо дар солҳои охир карьераи ӯ бо бозии ноустувор ва акнун бо масъалаи допинг соя афкандааст. худи Погба мегӯяд ки ҳеҷ гоҳ қоидаҳои зидди допингиро қасдан вайрон накардааст ва сабаби натиҷаи мусбати тез иловаи ғизоиест ки табиб ба ӯ тавсия додааст. дар изҳороти худ ӯ ба судиёи КАС барои шунидани шарҳҳояш ва кам кардани муҳлати дисквалификатсия изҳори сипос кард. барои Погба ин қарор сабукӣ ва имконияти дубора ба орзуи худ, яъне бозгашт ба футболи Калон тамаркуз карданро фароҳам меорад. бо вуҷуди ин, ояндаи Погба дар Ювентус зери суол аст. новобаста аз кам кардани муҳлати дисквалификатсия, клуб ва бозингар метавонанд ба қарори қатъии шартнома расанд. ин ба Погба имкон медиҳад ки худаш интихоб кунад карьераи худро дар куҷо идома диҳад ва Ювентус хароҷотро кам кунад, зеро маоши ӯ яке аз баландтаринҳо дар даста аст. ҳамин тавр достони Пол Погба на танҳо достони дастовардҳои варзишӣ ва истеъдод аст, балки дар бораи озмоишҳои душворие ки метавонанд ба ҳар як варзишгари касбӣ расанд. муҳим аст ки ӯ аз ин вазъият сабақ гирад ва бо қувва ва ҳавасмандии нав ба майдон баргардад. антонио Рюдигер, ҳимоятгари дастаи Реал Мадрид, фикрҳои худро дар бораи бозингари умедбахши Барселона Ламин Ямал баён кард. вингер натиҷаҳои хеле олӣ нишон медиҳад ки дар 24 бозӣ аз аввали май 7 гол зада ва 14 паси голӣ додааст. ин нишондиҳандаҳо маҳорат ва истеъдоди ӯро ба ҳайрат меоранд. Рюдигер қайд кард ки он чи Ламин дар ин синни ҷавонӣ мекунад воқеан таъсирбахш аст. дар синни 17-солагӣ ӯ аллакай дар сатҳи байналмилалӣ худро нишон дод ва дар ҳайати Барса бо бозии худ мухлисонро хурсанд мекунад. ин нишонаи қобилиятҳои истисноӣ ва потенсиали бузурги ӯ барои рушди минбаъда дар карьерааш мебошад. бояд ба ӯ барои он чизи кардааш эҳтиром гузошт. ин воқеан аҷиб аст. ӯро ояндаи дурахшон интизор аст. умедворам ки ӯ солим мемонад. ба ҳеҷ кас зарар орзу кардан намехоҳам. он чизе ки ӯ дар Евро кард ва дар Барса дар синни 17-солагӣ идома медиҳад, ин метарсонад, воқеан метарсонад. ӯро ояндаи дурахшон интизор аст. Рюдигер умедвор аст ки Ламин Ямал рушди худро идома медиҳад ва мухлисонро шод мекунад, солим ва ҳадафманд мемонад. ба фикри ҳимоятгар, вингери ҷаҳон тамоми имкониятҳоро дорад ки дар солҳои наздик яке аз шахсиятҳои асосии футболи ҷаҳонӣ шавад. шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? ҳатман ақидаҳои худро дар комментария нависед ва мо мегузарем ба хабари асосии имрӯз. албатта дар ҷони футбол овозҳо як қисми бозӣ ҳастанд ва ҳоло тамоми диққат ба ситораи ҷони Манчестер Юнайтед Алехандро Гарначо равона шудааст. ин вингери ҷони аргентинӣ дар мавсими гузашта бо бозии худ ҳамаро ба ҳайрат овард. 9 гол зад ва 4 паси голӣ дод. табиист ки чунин истеъдод ба назар намемонад ва ҳоло Барселона ва Ювентус вазъияти ӯро дар Юнайтед бо диққат назорат мекунанд. тибқи гузаришҳои зесан миёни Гарначо ва сармураббии манкуниянҳо Эрик тен Хаг ихтилофҳо вуҷуд доранд. ин барои дигар
клубҳо имконият медиҳад ки дахолат кунанд ва шартҳои худро пешниҳод намоянд. Барселона ва Ювентус аллакай омодаанд ки имконияти трансферро баррасӣ кунанд агар Манчестер Юнайтед ба маблағи тақрибан 50 миллион фунт стерлинг розӣ шавад. ҷолиби диққат аст ки худи Гарначо ҳанӯз хоҳиши тарк кардани клубро изҳор накардааст. шояд ин танҳо овозҳо бошанд ки аксар вақт дар атрофи бозингарони ҷавон ва боистеъдод пайдо мешаванд, аммо ҳақиқат ин аст ки пешрафти ӯ диққати клубҳои беҳтарини аврупоро ҷалб кардааст ва агар вазъият дар Юнайтед тағйир наёбад, тобистони оянда мо шоҳиди як трансфери калон шуда метавонем. ҳарчи ҳам шавад, ин вазъият нишон медиҳад ки тавозун дар муносибати байни бозингар ва мураббӣ то чӣ андоза муҳим аст. барои клубҳо ба монанди Барселона ва Ювентус имконияти ба даст овардани чунин бозингари боистеъдод як шансе аст ки онҳо эҳтимолан онро аз даст нахоҳанд дод. мо рушди воқеаҳоро пайгирӣ мекунем ва умедворем ки Алехандро Гарначо бо бозии худ моро хушнуд мекунад, хоҳ дар Манчестер Юнайтед бошад ё дар клуби дигар. ба ҳамин тамом бориданам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта ман Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.